ассалому алайкум бинандагони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо Умед Мирализода. 5 май раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар муаррифии 30 электробуси нав дар шаҳри Душанбе иштирок намуданд. электробусҳо истеҳсоли корхонаи муштараки Акия Авесто Автомотив Индастрии Ҷумҳурии Тоҷикистон буда тибқи стандартҳои аврупоӣ истеҳсол гардиданд. 5 май раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар муаррифии 30 электробуси нав дар шаҳри Душанбе иштирок намуданд. электробусҳо истеҳсоли корхонаи муштараки Акия Авеста Автомотив Индастрии Ҷумҳурии Тоҷикистон буда тибқи стандартҳои аврупоӣ истеҳсол гардиданд. нақлиёти мазкур бо 12 метр дарозии дорои 32 ҷой нишаст буда ҳаҷми умумии ғунҷоиши мусофирон то 100 нафарро ташкил медиҳад. ҳамчунин муҷазз бо таҷҳизоти гармидиҳӣ ва хунуккунанда, 6 камераи назоратӣ, 2 экрани маълумотдиҳанда мебошанд. маврид ба зикри хос аст ки бо ташаббуси бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ то ин давра аз ширкати мазкур 60 адад электробус харидорӣ гардида дар хатсайрҳои пойтахт мавриди истифодабарӣ қарор доранд. зимни муаррифии электробусҳо иттилоъ дода шуд ки ҳаҷми умумии батареяҳои электробус 350 киловаттсоатро ташкил дода, иқтидори ҳаракати автономияш то ба 300 километр баробар мебошад. кафолати батареяҳо ва дигар қисматҳои барқии электробус 600 000 километр ё 8 солро ташкил медиҳанд. дар натиҷаи иқдомҳои наҷиби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ташаббусҳои созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати тадриҷан амалӣ гардидани корҳои созандагиву бунёдӣ дар кишвар, рушди босуботи иҷтимоиву иқтисодии шаҳри Душанбе талаботҳои навро нисбат ба фаъолияти тамоми соҳаҳо аз ҷумла соҳаи мусофиркашонӣ пеш оварда, дар дурнамои оянда ҷиҳати беҳтар намудани вазъи соҳа ва амалисозии қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи тасдиқи нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе оид бар рушди нақлиёти барқӣ барои солҳои 2022-2028 дар пойтахт тадбирҳои судманд андешида мешаванд. муҳтарам Рустами Эмомалӣ земни суҳбат бо масъулон ҷиҳати дар ҳолати хуби техникиву санитарӣ нигоҳ доштани воситаҳои нақлиёти мусофирбар дастуру маслиҳатҳои судманд доданд. давоми рӯз раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳамчунин ба оғози корҳои сохтмонии маҷмӯаи биноҳои шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ рақами 2 дар ноҳияи Фирдавсӣ, муассисаи нақлиётии раёсати Вазорати корҳои дохилӣ ва бинои шӯъбаи бозрасии давлатии Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе санги асос гузоштанд. фармоишгари иншоот раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе маҳсуб ёфта, он дар масоҳати 156 гектар бунёд хоҳад ёфт. маҷмӯаи мазкур аз 3 бино иборат буда, шӯъбаи Вазорати корҳои дохилии 2 дар ноҳияи Фирдавсӣ 5 ошиёна бо таҳхона ва дорои 45 адад утоқи корӣ, бинои муассисаи нақлиётии раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе, бинои шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе бошад, аз 5 ошиёна бо таҳхона ва 42 утоқи корӣ иборат мебошанд. иншооти мазкур ҳамчунин дорои майдончаи тамрин, майдони варзишӣ, майдони сафороӣ, нуқтаи тақсими сӯзишворӣ, таваққуфгоҳи мошинҳо ва таваққуфгоҳи ҷаримавӣ мебошад. дар фарҷом раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати дар муҳлати муайян гардида ва бо сатҳ ва сифати баланд анҷом додани корҳои сохтмонии иншооти бунёдшаванда ба кормандон ва масъулон дастур ва супоришҳои мушаххас доданд. тавре огоҳидорӣ дар натиҷаи боришот дар шаҳри Кӯлоб обхезӣ ва сел ба қайд гирифта шуд. дар натиҷаи ин офати табиӣ як қатор манзилҳои зист ва инфраструктури ёрирасон зарар дид. имрӯзҳо тадбирандешиҳо дар самти бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ идома дорад. дар ҳамин замина дар доираи сиёсати инсонпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба нафарони зараридида кӯмакҳои моддӣ аз қабили маводҳои ғизоӣ, сару либос ва хайmaҳо дастрас карда шуд. гузориши навбатӣ идомабахши ҳамин мавзӯъ.
дар доираи дастгириҳои доимии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба мардуми аз офатҳои табиӣ зараридаи шаҳри Кӯлоб имрӯз кӯмакҳои башардӯстона аз зиёда аз 30 намуди молу ашёи рӯзгор ва масъулаи сохтмонро ташкил медиҳад ба сокинони маҳаллаҳои Даминзода, Бисталогии Истиқлолият ва Корвонгузар тақсим карда шуд. ёдовар мешавем ки ҳаҷми хисороти расида муайян карда шуда барои сари вақт ва бо сифат таъмин намудани ҳаёти осоишаи сокинони маҳаллаҳои зарарида табқи дастури бевоситаи роҳбари давлат раиси вилояти Хатлон Даллаталӣ Саид аз соатҳои аввали ба ҳодиса бо мардум буданд ва тавассути қувваи сохторҳои вилояти Хатлон ҳолатро бартараф намуда истоданд. дар маҳаллаи Чаманзор аз рӯзҳои аввали рух додани офати табиӣ тадбирҳои фаврӣ роҳандозӣ гардида ба сокинони зарарида кӯмакҳои яквақтанаи ғизоӣ ва ашёи рӯзгор расонида шуданд. як оила маводи орд, равған, биринҷ ва дигар маҳсулоти хӯрокворӣ дастдас гарда инчунин бо асбобу олоти рӯзгордорӣ таъмин карда шуданд. бо шарофати тадбирҳои саривақт паёмадҳои офати табиӣ дар маҳалла пурра бартараф гардида сокинон тадриҷан ба шароити муқаррараи зиндагӣ баргаштанд. вақте ки офати табиӣ ба хонаҳои мо ки зарар дод ба мо чунин кӯмакҳо ёрӣ кардан, то сӯзану то мошинаву то собуну то ҳамаи чӣ мо ёрдам кардан. мо миннатдорӣ худро ба президенти ҷумҳурӣ баён мекунем. сокинони маҳаллаи Чаманзор аз чунин дастгирии давлату бахусус пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ раҳмон дории самимӣ намуда таъкид карданд ки ин ғамхориҳо ба онҳо нерӯ ва умеди тоза бахшид. дар маҳаллаи Бистсолагии Истиқлолият низ расонидаи кӯмакҳои яквақтанаи моддию ғизоӣ таври муназзам ба роҳ монда шуд. сокинони зарарида бо маҳсулоти хӯрокворӣ ва ашёи зарурӣ рӯзгор гардида ниёзҳои аввалияи онҳо пурра қонеъ карда шуданд. дар натиҷаи тадбирҳои муассир паёмадҳои офати табиӣ пурра бартараф гардида шароити зисти сокинон ба ҳолати муқаррарӣ баргардонида шуд. сокинон бо изҳори қонатмандӣ ва сипосгузорӣ аз пайвастаи давлат махсусан пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ раҳмон қайд намуданд ки чунин ғамхорӣ барои онҳо бисёр муҳим ва саривақтӣ буд. аз ғамхориҳои ҷаноби олӣ ва ҳукумати кишвар бисёр розӣ ҳастем. мо изҳори миннатдорӣ мекунем ва фахр аз он мекунем ки чунин пешвои муаззами миллат дорем ки нисбати халқу ватани худ меҳрубону дилсӯз ҳастанд. дар маҳаллаи Корвонгузар ба сокинони зарарида кӯмакҳои яквақтанаи ғизоӣ ва ашёи рӯзгордорӣ расонида шуданд. маводи ниёзи аввалияи саривақтӣ ба дасти сокинон расонида шуда шароити зарурии зиндагӣ барои онҳо фароҳам оварда шуд. бо талошҳои муштарак паёмадҳои офати табиӣ дар ин маҳалла низ пурра бартараф гардида сокинон ба зиндагии муқаррарии худ баргаштанд. аҳолӣ аз чунин дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи роҳбарияти олии мамлакат изҳори сипосу миннатдории самимӣ намуда онро нишонаи ғамхории доимии давлат нисбат ба мардум арзёбӣ карданд. ҷаноби олӣ хизмати олӣ кардааст ба халқ. мо миннатдорем аз ҷаноби олӣ. дар натиҷаи омадани оқибатҳои офати табиӣ сел зарари зиёд дидам ва аз ҷаноби олӣ ки бениҳоят ғамхории падарона мекунад. ин бори якум нест, чандин маротиба аст ки мо кӯмакҳои ҷаноби олиро дастрас мекунем ва миннатдории худамонро баён мекунем. саривақтӣ бори дигар собит намуданд ки сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумат пеш аз ҳама ба дастгирии мардум бартараф намудани мушкилоти онҳо ва таъмини зиндагии шоиста равона гардидааст. боришоти шадиду пайдарпай ки рӯзҳои охир дар ноҳияи Ёғон ба амал омад ба халқ ва инфраструктури иҷтимоии ноҳия хисорот расонид. ҳоло корҳои бартарафсозии офати табиӣ идома доранд. дар натиҷаи боридани шадид санаи дуюми майи Ёвон ба қайд гирифта шуд, офати табиӣ ба соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ хисороти ҷиддӣ ворид намуд. бар асари ин ҳодиса хоҷагиҳо манзилҳои истиқоматӣ қисман ва пурра осеб диданд. ҳамзамон як муассисаи таҳсилоти умумӣ бар асари фуруравии замин пурра хароб гардида ба инфрасохтори иҷтимоии ноҳия низ таъсири расонида шуд. тибқи супориши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон миллат муҳтарам Эмомалӣ раҳмон бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ ҷараён дорад. дар ин замина бо ҳамоҳангсозии корҳои барқарорсозӣ ва расонидани кӯмакҳои аввалия ситод таъсис шуд. тавассути ин ситод таъмини сокинони зарардида бо маводи ниёзи аввал аз ҷумла маводи ғизоӣ, оби нӯшокӣ, хаймаҳо ва дигар лавозимотҳои зарурӣ ба роҳ монда шуда, ҳамзамон техника ва нерӯҳои иловагӣ барои тоза намудани маҳаллаҳо аз партовҳои сел ва барқарорсозии роҳу инфрасохтор сафарбар карда шуданд. ҳамзамон ҷиҳати барқарор намудани фаъолияти муассисаи таълимии харобгардида ва таъмини хонандагон бо шароити мусоиди таҳсил чораҳои иловагӣ андешида мешаванд. дар баробари ин дар мавзеъҳои хавфнок ва осебпазир ҷиҳати пешгирии такрории
حالتهای فوق‌العاده در آینده از جمله مستحکم نمودن ساحل‌ها، تازه کردن مجرای کانال‌ها و بهتر نمودن نظام زهبور و زهکش تدبیرهای مشخص عملی کرده می شود. قابل ذکر است که کارهای برطرفسازی عاقبت‌های آفت طبیعی تحت نظارت دائمی مسئولین ولایت قرار داشته برای رسانیدن کمک‌های همه‌جانبه به اهالی ضرر دیده تمام ذخیره و امکانیت‌ها روانه گردیدند. конфронси 35-уми минтақавии созмони узухаворӣ ва кишоварзии созмони милали муттаҳид барои Аврупо ва Осиёи марказӣ ки аз 11 то 15 майи соли ҷорӣ дар шаҳри Душанбе доир мегардад, иштироки намояндагон аз 54 кишвари узви ин созмон, давлатҳои нозир ва созмону ташкилотҳои байналмилалию минтақавӣ ва бахши хусусӣ дар назар аст. Ин чорабинии сатҳи баланд дар таърихи кишварҳои Осиёи марказӣ барои аввал маҳз дар Тоҷикистон доир мешавад. ҳоло омодагиҳо барои баргузории ин конфронс дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шудааст. Ҳикматулло Назарзода шарҳ медиҳад. 11 то 15 соли ҷорӣ дар шаҳри Душанбе нахустин конфронси 35-уми созмони озуқаворӣ ва кишоварзии созмони милали муттаҳид доирати баланд дар таърихи кишварҳои Осиёи марказӣ бори аввал дар Тоҷикистон. ин чорабинии сатҳи баланд ин пеш аз ҳама натиҷаи сиёсати хиратмандона ва ташаббусҳои созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. ин боварии ҷомеаи ҷаҳонӣ ба кишвари мо на танҳо эътирофи суботу амният, балки тасдиқи нақши калидии Тоҷикистон дар ҳалли масъалаҳои глобалии амнияти озуқаворӣ ва рушди устувори аграрӣ мебошад. тибқи барнома дар конфронси мазкур маҷмӯи васеъ ҳамкориҳо дар соҳаи кишоварзӣ, амнияти озуқаворӣ, ҷалби сармоягузорӣ ба соҳа, масъалаҳои саҳми занон дар деҳот ва ҷавонон кишоварзӣ баррасӣ мегарданд. маҳз дар натиҷаи сиёсати хиратмандона ва нуфузи баланди байналмилалии сарвари давлат буд ки мизбони чунин чорабинии сатҳи баландро соҳиб гардид. ин иқдоми муҳим бозгӯи эътимоди ҷомеаи ҷаҳонӣ ба сиёсати пешгирифтаи кишвари мо ва эътирофи нақши фаъоли он дар ташаббусҳои байналмилалӣ мебошад. дар ин конфронси сатҳи баланд иштироки намояндагон аз 54 кишвари узви созмони озуқаворӣ ва кишоварзии созмони милали муттаҳид, давлатҳои нозир ва созмону ташкилотҳои байналмилалию минтақавӣ ва бахши хусусӣ дар назар дошта шудааст. ҳадафи асосии конфронси 35-уми созмони озуқаворӣ ва кишоварзии созмони милали муттаҳид барои Аврупо ва Осиёи марказӣ фароҳам овардани платформаи расмӣ барои иштирокдорон аз Аврупо ва Осиёи марказӣ ҷиҳати муҳокимаи мушкилот, муайян кардани афзалиятҳо ва андешидани чораҳо барои тағйир додани низоми кишоварзӣ ва озуқаворӣ барои ноил шудан ба ҳадафҳои рушди устувор мебошад. иҷлосияи 35-уми конфронс дар баробари чорабинии расмӣ инчунин аз якчанд чорабиниҳои канорӣ иборат мебошад ки инҳо форуми ҷаҳонии озуқаворӣ, форуми ҷавонон, форуми занони деҳот, инчунин масъалаҳои солимии ягона ва чорабинии канорӣ вобаста ба масъалаи коб ва дигар чорабинии муҳимро дар бар мегиранд ки асосан ба хотири таҳкими нақши кишвар дар арсаи байналмилалӣ яъне ки мусоидат менамоянд. ин чорабинии сатҳи баланд на танҳо барои баррасии масъалаҳои глобалӣ, балки барои таҳкими ҳамкории минтақавӣ ва ҷалби сармоягузорӣ низ замина фароҳам меорад. боиси ифтихор аст ки соли 2025 дар баробари дигар дастовардҳои ҷаҳонӣ дараи алмосии шаҳри Ҳисор гӯсфанди глобӣ аз ҷониби созмони озуқаворӣ ва кишоварзии созмони милали муттаҳид расман ба феҳристи низоми мероси кишоварзии дорои аҳамияти ҷаҳонӣ ворид карда шуданд. озмуни беҳтарин момодоя ки дар доираи таҷлил аз рӯзи байналмилалии момодояҳо дар вилояти Хатлон роҳандозӣ шуда буд, дар донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав ҷамъбаст гардид.
озмуни беҳтарин мумудояҳо бо ташаббуси вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, Ассотсиатсияи миллии мумудояҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд байни кормандони 25 таваллудхонаҳои шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон баргузор гардид, ки аз ин шумора кормандони 6 шуъбаи таваллудии вилояти Хатлон фаъолона ширкат намуда ба даври ниҳоӣ роҳхат пайдо намуданд. озмуни мазкур дар арафаи таҷлили рӯзи байналмилалии мумудояҳо роҳандозӣ шуда бо мақсади ҳавасмандгардонии мумудояҳо, баланд бардоштани сатҳи касбӣ, табодули таҷрибаи пешқадам ва қадршиносӣ ҷиҳати саҳми арзандаи онҳо дар ҳифзи солимии модару кӯдак баргузор гардид. қайд карда шуд, ки саҳми мумудояҳо дар ҳифзи солимии модару кӯдак басо назаррас буда, бо кӯмаку дастгириҳои ин ворисони сино сол аз сол фавти модару кӯдак дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ва хусус вилояти Хатлон камтар ба мушоҳида мерасад. дар даври ниҳоии озмуни мазкур 6 даста аз шуъбаҳои таваллудии вилояти Хатлон ширкат намуда, назди ҳакамон донишу маҳорати касбии худро нишон доданд. озмун аз шартҳои гуногун, аз ҷумла саломнома, саволу ҷавоб ва саҳначаҳои ибратомӯз вобаста ба пешгирӣ аз ҳолатҳои таваллудӣ иборат буда, ҳар як иштирокчӣ талош менамуд, ки аз худ маҳорати баланд нишон диҳад. рафти озмун нишон дод, ки кормандони шуъбаи таваллудии шаҳри Бохтар ширкати фаъолона карда сазовори ҷойи аввал гардиданд, ки ин аз саъю талош ва маҳорати баланди кормандон бозгӯӣ мекунад. ман Насруллоева Гулшан аз беморхонаи клиникии шаҳри Бохтар бисёр шудам, ки дар озмуни мумудоя ҷои аввалро сазовор шудаем. дар анҷом фаъолони озмун аз ҷониби кумитаи тадорукот бо ҷом, сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадршиносӣ карда шуданд. дар шаҳри Ваҳдат дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 35-ги истиқлоли тадбирҳои созандагӣ вусъат дода мешавад. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. 35 соли соҳиби истиқлолӣ барои рушди бахшҳои мухталифи ҷомеа нақши созгорро ато намуд. давоми зиёда аз 13 сола дар партави ҳадафҳои созандаи ободкоронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Тоҷикистони соҳиби истиқлол ба яке аз кишварҳои рушдкарда табдил ёфт. бо ин мақсад дар муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Ваҳдат зери унвони дастовардҳои Тоҷикистон дар даврони истиқлолият, воқеият ва дурнамо ҳамоиши судманд доир гардид. гуфта шуд, ки истиқлоли давлатии Тоҷикистон натиҷаи кӯшишу талошҳои тӯлонии халқи тоҷик дар шебу фарози таърихи миллат мебошад. истифодаи нерӯву имкониятҳои умумӣ, густариши ҳамкориҳои иқтисодиву иҷтимоӣ ва фарҳангӣ миёни давлатҳо, тақвияти муносибатҳои минтақавӣ дар заминаи истиқлоли комил ба вуҷуд меояд. дар ҳамоиш иброз гардид, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои амалӣ гардонидан ва тақвият бахшидани раванди татбиқи 4 ҳадафи стратегӣ, баромадан аз бумбасти коммуникатсионӣ, таъмини амнияти озуқаворӣ, истиқлолияти энергетикӣ ва саноатикунонии босуръат вазифаҳои аввалиндараҷа ҳисобида шуда, муайян намудани заминаҳои воқеии рушд ва дар маҷмӯъ баланд бардоштани иқтисодиёт низ муҳим шуморида мешавад. дар фарҷом барои боз ҳам ҷолиб гардидани чорабинӣ аз ҷониби донишҷӯён барномаи фарҳангӣ иборат аз таронаҳо дар васфи ватан, модар, истиқлолият пешниҳоди ҷон гардонида шуд. Маҳмадалӣ Абдукарим Айюби Маҳмурод, Ваҳдат, Ахбор. аз ҷониби раёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ дар вилояти Суғд баҳри пешгирӣ аз ҳолатҳои нохушии сухтор баланд бардоштани маърифатрасон таҳти унвони бехатарӣ аз сухтор озмун баргузор шуд. гузориш дар ин хусус. дар боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ шаҳри Хуҷанд даври вилоятӣ озмуни расми беҳтарин доир ба мавзӯи пешгирӣ аз сухтор баргузор карда шуд, ки дар он наврасон хонандагони муассисаҳои таълимӣ 18 шаҳру ноҳияҳои вилоят, ки дар даври мактабӣ, шаҳриву ноҳиявӣ озмун ғолиб омаданд, расмҳои хешро пешниҳод намуданд. мавзӯъҳои интихоб намуда рафти ҳодисаҳои сӯхтор дар биноҳои истихоматӣ дар ҷангалзор, сабабҳои ба амал омадани он, роҳҳои пешгирӣ, наҷоти одамон ва омилҳое ки ба сар задани ҳодисаҳо оварда мерасонад, хонандагон тасвир намуданд. озмуни расми беҳтарин дар мавзӯи пешгирӣ аз сӯхтор аз тарафи Сарриёсати хадамоти давлатии оташнишонии мамлакат роҳандозӣ шудааст.
و در یکجایگی با ریاست شعبه‌های معارف شهر و ناحیه‌ها عملی می‌شود. حادثه‌های ناخوش سوختار در بناهای استقامتی، مرکزهای مأموری، خدمت‌رسانی، دیگر انشاءات تعیینات گوناگون سبب و عامل‌های خود را دارد و تحلیل‌ها نشان دادند که بیشتر حادثه‌های ناخوش سوختار در منزل‌های استقامتی از بی‌احتیاطی، صرف نظر نمودن قاعده‌های پیشگیری از حادثه‌ها، استفاده نادرست تجهیزات برقی و گازی و نظارت نکردن آن، آتشبازی کودکان به عمل آمدند و هدف از تشکیل آزمون نیز آگاهسازی نسل نورس از حادثه‌های سوختار و عاقبت‌های ناگوار آن به حساب می‌رود. خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی درک و فهمش خویش دایر به حادثه‌های سوختار و ماهیت رسم اهمیت آن را به هیئت حکمان شرح دادند و غالبان معین گردید. از جانب ریاست خدمات دولتی آتش‌نشانی ولایت سوخت، غالبان دور ولایتی و اشتراکچیان فعال با تحفه و افتخارنامه‌ها قدردانی کرده شدند. غالبان دور ولایتی اکنون امکان دارند که در دور جمهوریوی آزمون رسمی بهترین در موضوع پیشگیری از سوختار شرکت نمایند. در صحیفه نوبتی همکارانمان شما را با خبرها از خارج کشور آشنا می‌سازند. توجه نمایید. дар филиппин вулқони майон фаъол гардид. ба иттилои манбаъ, бинобар ин хуруҷи аз меъёр зиёди вулқон сатҳи хатар то дараҷаи 3 бардошта шуд. сокинони минтақаҳои наздик дар қисми ҷанубу шарқии ҷазираи лусон ба минтақаҳои бехавф кӯчонида шуданд. мутахассисон аз эҳтимоли ҷараёни лаваи сӯзон, лағжиши замин ва партофти маводи вулқонӣ ҳушдор медиҳанд. тибқи маълумоти расонаҳои расмӣ, зиёда аз 5000 нафар аллакай дар марказҳои муваққатӣ ҷойгир карда шуданд. ҳамзамон дастрасӣ ба минтақаи 6 километраи гирди вулқон пураман гардида, ба сокинони минтақаҳои то 8 километр дуртар тавсия дода шудааст ки дар ҳолати афзоиши фаъолият дар ҳолати омодабошии фаврӣ бошанд. хуруҷи вулқони майон дар филиппин зарурати назорати доимии офатҳои табиӣ ва омодагии аҳолиро ба ҳолатҳои изтирорӣ бори дигар таъкид менамояд. дар натиҷаи боришоти зиёд дар Кения обхезӣ ва ярч ба амал омад, ки дар натиҷа 18 тан захмӣ гардиданд. тибқи маълумот аз ҳама зиёд минтақаҳои Тарака-Нах, Элгейо Мараквет ва Киамбу зарар диданд. гуфта мешавад ки обхезии шадид дар натиҷаи боришоти аз меъёр зиёди борон ба амал омадааст. полис таъкид мекунад ки вазъи мазкур барои амнияти аҳолӣ таҳдиди ҷиддӣ дорад. офати табиӣ аллакай ба вайрон шудани иншооти инфраструктурӣ овардарасон ва бисёре аз сокинон ба таври фаврӣ ба ҷойҳои бехавф кӯчонида шуданд. дар Кения мавсими боронгариҳо идома дорад, ки он одатан аз моҳи март то май идома меёбад ва ҳоло ба авҷи худ расидааст. бар асари номусоид омадани боду ҳаво дар шимолу шарқи Бразилия обхезӣ ва ярчфароӣ ба амал омад. дар натиҷа 6 нафар ба ҳалокат расид. тақрибан 1500 нафар бе манзилҳои истиқоматӣ монданд. 1800 нафар сокинонро ба ҷои амн кӯчониданд. тибқи иттилои расонаҳои расмӣ, бориши борони шадид давоми чанд рӯзи охир идома меёбад. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоъоти ахбор ба поён мерасад. хайр.